шумо ради просмотр мекунед. Мара мигратсионкам фаршивияй, правам фаршивияй, милиса хапити чӣ нагуфт. Шумо бахилӣ дорем, бадӣ дорем, фақат войма мекунед, мардумам метарсонед. Дар бисёр ҳолат як хел муаллимаҳои намхи комментария мекунанд, мара ҳақорат мекунанд. Ман барои фоидаи худшон гап мезанам, мара ҳақорат мекунанд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, ман Абдуғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Ба хоҳиши бисёр бародаро, алҳамдулиллоҳ, имрӯз ва ин вақт соат расид. Ман 4 та сухан мекунам дар масъалаи ҳуҷҷатҳои фалшивӣ, қалбакӣ, ҳуҷҷатҳои ронандагӣ, паспорт, мигратсионка, печати фалшивӣ, регистратсияи фалшивӣ ва дигару дигар. Шумо бошед нагзаронда тамошо кунед. То, што шумо дар интересе, мумкин дар аввал, дар мубайн ё дар охири видео биёяву асновной чиз аз даст метиҳед ва овози бошад пауза ҷихдаву обуна шудана аз хотир набароред. Нигоҳ кунед, бародарое ки нағз мебинед, мегӯед шумо 100% гаштесен, шуморо ғам надодесен. Ман мисол меорам. Не толка дар Россия, балки дар Тоҷикистон, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, мисол Турсия ва дигар давлатҳо, дар ҳолате ки шумо ҳуҷҷатҳои қалбакӣ мекунед, уже статья дорад, маҳкам мекунанд. Бале вақтҳои аввал у қадар тафтишотҳо бисёр набуданд, рейдҳо бисёр набуданд, у қадар аҳамият намедоданд, бисёр дилсӯзӣ мекарданд, чунки мо мисол мигрант ҳастем, ба ҳар хел чизҳо мисол сар медоданд, мисол успешна буд кори шумо бародаро. Лекин ҳозир шумо бояд беаҳамият нашин. Ҳозир у вақт соат нест. Ҳозир Москва вай Москва нест бародаро. Ҳодисае ки моҳи март шуд, бисёриётон прекрасно медонед. Шарт нест ман повторно мисол биёрам. То, што ман ба шумо мерасонам бародаро, аз таҳти дилай бародаро. Не то, што ман ради просмотр ва дигару дигар. И фикру ақидаи шумо нодуруст ай. Бисёриё ки ман да менависен, ман ҳақорат мекунен ва дигару дигар. Дар кор нест. Даставерния 100% аз рӯи таҷриба гуфтесам. Ман 10 сол шуд зиндагӣ мекунам дар Москва, бисёриётон медонен. 5-6 сол шуд ман дар соҳаи интернет ҳастам. Нигоҳ кунед. Аз рӯи қонуни Российской Федератсия бародаро, ман специально даромада бо дар интернет ҳамаро хонда пешкаши шумо мегардонам ки чтобы лишний раз вопрос нашава. Нигоҳ кунед. Какой срок давности за подделку документов? Чанка мешунона. Преступление является средней тяжести, то срок давности составляет 6 лет. Из выше приведенной информации видно, что максимальное наказание по статье 327 Уголовного кодекса Российской Федерации предусмотрено в виде лишения свободы до 4 лет. Соответственно, сроки давности за подделку документов составляют от 2 до 6 лет в зависимости от тяжести. Бародаро, дар ҳолате ки шумо ҳуҷҷатҳои фаршивӣ мекунед, ҳуҷҷатҳои ронандагӣ, уна як бародар ман да войма кард, тариф кард, навис ки ман да тарафи ким кадом подмосковӣ мегардам, милисаҳо хидна мекунанд, рафта 30-40 ҳазор да харида. Ба кадом ақлтон шумо мекунед ҳамин кора бародаро? Якум очод шумо хитона мисол азоб метиҳед. Падару модартона, зану фарзандтона ва дигараш и обури миллати тоҷика меган тоҷика қапид. Бо як та дига шумораи нарушения мигрантҳо зиёд мешавад дар статистикаи Российской Федерации. Обуруи тоҷико дар кор нестай. Илтимос дар кор нест, ҳамон права пиёда гардену фалшивикатӣ нагардем бародаро. Илтимос мекунам. Мигратсионкаи фаршивӣ да як тоҷики дигар занг мезанад, дар рабочий номер менеҷерда гирья дорад ки илтимос биёен ёрдам битиҳед. Чӣ гапай мегӯм? Задан, киштан, ягон каса зади, авария кардӣ, меган не. Мигратсионкаи ма фалшиве, мара статья задестиян, 2-3 сол меган турма мекунанд. Ели немтхелиян ҳамуд гап мезанад, баробардаш гирья мекунӣ бародаро. ҳамун рӯз ҳамун вақту соат ман дар Инстаграм видео кардам, порядка 300-400 ҳазор просмотр гирифт, ё ки зиёд, агар хотирам набаромада боша бародаро. Баъд бисёриҳо хоҳиш карданд ки хубтар ва беҳтарин мешавад, мо боли подробӣ ва пурратар фаҳмонам. Илтимос бародаро дар ин масъала беаҳамиятӣ накунед. Ҳозир Москва Москваи аввалӣ нест. Сару форматона хуб кунед, забони руситона хуб кунед, документотона хуб кунед. Обуруи миллат ҳастем бародаро. ҳозир лишни движение пожизненной депортация ягон кор карда наметавонед шумо. Тамом. аҳамият битен, як бор ҳамин ситуация рафт пештар, як бор мисол нигоҳ кунен, фикр кунен, мисол ай пеш. ҳозир ман ҳамин кора кунам, чӣ мешава? ҳозир ман фалшивӣ кунам, чӣ мешава? Мисол барои ҳамин бародаро илтимос дар кор нестай, эконом накунен, равен регистратсия оригинал кунен, равен мигратсионка оригинал кунен, граница гузарен бародаро. одамои дар кора надёжни бошад. Бисёриётон медонен ки мо граница заниматсия мекунем. ина дар рӯи экран номеро бародаро. Toyota Prado, Toyota Land Cruiser, Toyota Alphard дар хизмати шумо бародаро. зан занен, савол тиҳен, илтимос беаҳамиятӣ накунен, документотона хуб кунен, равен биёен, мигратсионкаҳои хуб кунен бародаро. 100% ба сари баланд гарден. ҳозир у вақт соат нестай. Бо ма як чизи дигарам мисол меорам. бисёриҳо ҳозир мегӯянд ки ина аввал агар аз рӯи қонуни Российской Федератсия гирем, бисёриётон медонен 2 ё 3 та протоколда административка кати ана бояд депортация кунанд. Дуруст? Дуруст. Ва ҳозир агар як хел бародароро бихаб таги як 40-50 та протокол административка дорад.
Правильно? Ирам ҳаму хела мисол дар ҳама отдел нестай возможно, лекин сар кардесиян. Барои ҳами кадоме ки мигратсионка фаршивӣ дори, парто лучи бе мигратсионка бигард. Лучи бе мигратсионка бигардем бародаро. илтимос дар ин масъала эҳтиёт кунем. Бо ягон маълумоти пурратар ва хубтар шумо дорем бародаро, нависем поёнда, дигарон бехонанд. Агар хатогӣ мана дидин, нависен, ман дар оянда ислом мекунам бародаро. Илтимос дар ин масъала серёзно атнаситсия кунен, гӯш намонен, таш намонен, документота кунен, сару форматона хуб кунен, забони руситона хуб кунен, ба сари баланд кор карда гарден. Ман иншоалло ҳаракат мекунам аз пеш бо дигар видеора пешкаши шумо гардонем ва ин видеора ҳатман ба воситаи WhatsApp, Viber, Imo максимально ба шиносотон расонен. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Аллоҳ нигаҳбонтон. Ассалому алайкум.